Ассалому алайкум дӯстони азизи, ма хуш омадем ба канали Мама Лайф. Имрӯз аксия навбатӣ дар мағозаи Ормон Мол мо омада навор кардем, баҳри шумо пешкаш мекунем. Дар гардиши Гулбута қарор дорад. Таги доми нав, аз ин тараф шафахтар, поёни корвон. Дар ҳамин охирон домаш, доми баландушона ҷойгир шудааст мағозаи Ормон Мол. Дар тамоми таҷҳизотҳои мағоза скидка ҳастай, аксия рафтестай. Холодильникое ки дар рӯи навор дидестен, ҳамаи ҳамёда туҳфа дода мешавад. Дар болои ҳар якташ туҳфа мондаге туҳфаҳои арзанда ҳастад. Дӯстони азиз, бо мо бошед, навора тамошо кунед. Дӯстони азиз, боз аксияи навбатӣ дар фасли гармии тобистон барои шумо пешкаш кардам ки чизоями заруре ки дар кора шумо дар ҳар як занда дар хона истифода мебарад. Холодильник, барои хунук кардани ҳар яки мо шумо, кондитсионер, тамоми чиз аст аз мағоза дар аксия кардагиан туҳфаҳо дорам. Боз ман барои шумо мағозаи Ормон Мол омадам. Анам хали аксияҳои нағза медонед ки ҳамеша ман барои шумо навор мекунам, хоҳиш мекунем. Инак навори навбати мо аз холодильнико сар мешава. Аксияи навбати холодильники эмерҷи 2700 буд, тамошобинони азиз, 2400 шудаги плюс падарка дора. Инами кадомиш ки дар аксия падаркаш омадаги ё падарка доран, анами арешницаҳои сонифери фирмаи беҳад нағза ё 200 сомон зиёда. Тамошобинони азиз, бо ами фирмаш нағза, ами чизои нағзша интихоб карда мондем ки шумо як чизе гирен ки боз туҳфашам арзанда боша. Хеле туҳфаҳои простои надора ин мағоза. И холодильник беҳад холодильники хубаи эмерҷи. Тамошобинони азиз, набинед қаду баша баландай. И баъд бо дуюмгиш элементам 3200 буд, 2900 шуд, плюс падарка дора. Падаркаш ина вафли пазак, ишам ҳамон фирмаи Сонифер. Дӯстони азиз, холодильники калони хушрӯай. Ина хай бинен дарунша ина ту дурнуш давай мондаги дар коробкаи борохолия. Ина морозильникаш ям баландай, қадуш ҳаста я 1.60 баландай. Ана баъд дӯстони азиз, боз ҷада холодильники элемент 4700 бу 4300 шуд, плюс падарка дора. Стабилизатори андели ё таи 700 сомон, 650 сомоне. Анами туҳфа барои шумо дода мешавад. 4300 шуда. Скидкаи калон рафтестай дар анами фасли гармӣ ин мағоза тез аксияҳои калон мекунад. Бо ҳамин нархҳо хела мераванд. Дӯстони азиз, бисёриҳо мепурсанд ки то ҳоли ҳастанд. Биёед дӯстони азиз, бо аксияи навбатиш, аксияи нав шуд, бо дига чизода бисёр аксияҳои калон карда. Холодильникам беҳад калона, и 1.80, 1.90. Ина бинед ки баландай холодильник. Дари поёнушда морозильника бологишда ам хел вайошай, полкошай. Баъд иҷода бо холодильники Позис, микроволновкаи кумители туркӣ мондаги ки вай медонед нарха навоша. Дӯстони азиз, барои шумо туҳфа дода мешавад. Российскияй Позис 6500 буд, 5999, 6500 сомон скидкаш бо туҳфа дора. плюси и холодильника баландша бинен ай ҳама бо беҳад 2 метра и холодильник 1.90. ина дарунш беҳад калонай. ина дута чашкаи хали калон дора. ҳай морозильникш поёндай, морозильникшон калона иёра. ина сета кашакҳои калон дора. дӯстони азиз, хеле холодильникҳои беҳтарин барои шумо аксияра танҳо дар мағозаи Ормон Мол. ана мағозаҳай гардиши Гулбутада қарор дора. ин гардиши Гулбутара мегардем доми якумги ана мағоза. боз артел дора. ина таблоша бинед дӯстони азиз, дар иҷа бо пасту баланди хунукшавиша нишон метиҳад. 6000 сомон буд, 5500 сомон шуд, плюс туҳфа дора. овозои ман агар чӣ хел омадиста бошад дӯстони азиз, ман дар раҳ қарор дорам, дар овозои мошин ҳатто барои шумо хостам ки зима зинда барои шумо. боз туҳфа дора плисоси Самсунги оригинал. и ҳам хел нағзаи плисос ки беҳад хушрӯай барои шумо бо туҳфа дода мешавад. сифатш нағза. и холодильникҳо ҳам беҳад хубанд. ҳам ё бо инвертор доштай, қувваи пасту баландам кор мекунад. дӯстони азиз, кондитсионери Nord ина 3400 буд, 3000 сомон шуд, 18 куба будай. ё бо медан шлангошон, баъд вазбинан. и хеле ваё нестай. кондитсионерои ай 32 кило, ай ҳам хела килош вазбина беҳад хубай. ина Евроголд 2400 буд, 2200 шуда. ё ҳами вайшон интиқолшон ройгон, ҳами доставкашон ройгон. Дӯстони азиз, ҳамаш дар доставка доранд. Холодильниконам доставка доранд.
куҷое хоҳем доставка ҳастай кондитсионеродам доставка доран хали установка нестай лекин барои ки ё арзони бад кардагиян агар хоҳен ягон шинос ягон одамои худтона мебурӣ арзон установка мекунед доставкаш ройгонай дӯстони азиз холодильники еврогол 12 куба холодильники еврогол 200 шудаги арзон шудаги дӯстони азиз ёжда падарка нестай холодильникода падарка ҳай ё доставкашон ройгонай евроголди 18 куба 3000 сомон шуд 3300 буд иҷода бо гирё доран гирёи мус доран ё оригиналан дӯстони азиз хали гирёи простой нестан гирёи дига вай нестан дуюм сорт ё якум сортай набинед 32 килоай вазнаш беҳад качественный нағзе ду намуд гирӣ дорам ин намудаш 400 буд 12 кубай 400 буд 3800 шуд плюс доставка ройгонай установка надора ина и гирии поёнгиш 3800 буд 3300 шуд иш 3300 шуд ё аму 32 килоаи оригиналоша дӯстони азиз ки дар дига мағозаҳо худтон нарх навоша медонед ё дуюм сортош ба арзона иҷа дуюм сорт надора иҷа ҳама оригиналай аксия рафтестай боз дар тисел кондитсионери тисел бениҳоят кондитсионери хубай ки ман худам истифода мебарам 2600 ай 2900 ба 2600 шуд аксия қатъи барои шумо арзон кардан доставкаш ройгонай 12 кубай дӯстони азиз ина дӯстони азиз аксияи евроголди 9 кубаш 200 буд 1900 сомон шуда и кондитсионеру ай дӯстони азиз мушобинони азиз стиральниҳои LG оригинал ма ҳар вақта барои шумо навор мекунам 7 кило ай на сери цвет бисёр талаб мекунем ки свети сери боша ина светои новинка и дарш двойной защита дора оригиналай ай штрих-кодаш маълум ай и скидка шудаги оз ман мегум чанд сомон шудаги 4800 буд 7 кило 4300 шуд ин нарха дар ҳеҷ ҷо намеёвен беҳад ҳам светуш барои светуш бисёр ҷода қимата не ки иҷода ҳамада я нархай скидка кардагиан двойной защита дарш дора 4300 доставкаш ройгонай дӯстони азиз иҷода 8 килогаш ҳастай ҳами точно ҳами 8 килогаш ҳастай инами оригинал на даруншам бинед инами 4500 сомон шудагай 5000 сомон буд 500 сомон скидка кардагай биёен дастрас кунед чанд намуди дига доран LG 6.5 килогашам ҳастай килои майдашам ҳастай калоншам ҳастай калон хубтарай ки як бор ҳами либос ҳами андозен як бор шушта мегирен шехали майдаш бухай хто мефаҳмем ки занҳо калонаш хубтарай ати ё беҳад хубай дубайский вариант дубайай производствош дубайай и LG-ра боз LG ки сенсорния таблоша бинен ҳамаш сенсорния и оригиналай дӯстони азиз 5500 сомон буд 5100 сомон шудак ё 3 сол кафолат дорад рани автомати на машинаи 7 килогай воймай фирмарам беҳад фирмаи хубай дӯстони азиз 3800 буд 3300 шудай ирам скидка қатӣ рафтестай бо иҷада дора 7 килогай дигариш 2700 буд войма 2500 сомон шудаги ина и двойной защита дора дараш аи дига хеле камтар ина и намуди войма 8.5 килогаш дӯстони азиз 4000 сомон буд 3600 сомон шуд хай доставкаш ройгонай и инвекторнияй қувваи пасту баландам кор мекунад бениҳоят стиральни хубай 1 сол кафолат доранд LG 3 сол кафолат доранд дӯстони азиз пилисоси самсунгои оригинал аз дасташам ки гирон мешавад дӯстони азиз и стаканчика и хали простоёш неста и оригиналоай 2200 ватт дора 1600 сомон буд 1300 сомон шуд скидка қатӣ ҳозир медонед ки ҳамаи чиз скидка шудаги дар мағозаи Ормон Мол стабилизатор дар кораи бисёриҳо хоҳиш мекарданд стабилизатор ина боз аксияи навбатӣ стабилизатор да 5 киловаттай аз 90 сар мешава 800 сомон 1000 сомон буд 800 сомон шудак анаи фирмаи андели 5 киловаттай ирам аз 110 сар мешава ирам 800 сомон шудак скидка қатӣ аксия рафтистай баъд иҷода стабилизаторҳое ҳастай ки 1400 сомон буд 1200 сомон шудак самара ҳаи моторчик дора бо моторчика тай стабилизатор аз 90 аз то ки 90 кор мекуна 1600 сомон буд 1400 сомон шуд иш аз 5 киловатта ишам аз 90 сар меша иш бо моторчик дора ина чанд намуд аксия кардагиян стабилизаторора иҷода ина намудош ҳастай андели самара биёен харидорӣ кунен и хеле аксия ҳиҷода нестай
шобинони азиз, боз стираниҳои полуавтомат мепурсидем. 1100 сомон. И стирани полуавтомат насос дора. насос обш худш мекаша меброра. Бо бенасосш ҳастай, хеле шланг дора, бенасосай уш 1000 сомонай. Дӯстони азиз. Дӯстони азиз, дар мағозаи Ормонмол қарор дорем. Ина тамоми намуди битаваи техника. молҳои техникӣ да барои шумо аксия скидка рафтестай. Ина стабилизатор да чанд наму стабилизатор, холодильникай, кондитсионерҳо ҳастай. Ина кондитсионерош ҳастай. Дӯстони азиз, тамоми моделош ҳастай. Сари наворда мондагим скидка ва аксия туҳфаҳош қатӣ. боз дар ҷа ҳастай микроволновка, чанд намуд пилисосҳо ҳастай. Дӯстони азиз, нехали термексҳо ҳастай. бисёр моделҳои нав доранд. аз холодильник, кондитсионер, стирали машина. биёен харидорӣ кунен дар мағозаи Ормонмол. поёни корвон аз тарафи Гулбута, гардиши Гулбута, таги Домда қарор дорад.